ва воқеан ҳам мебинем ки имрӯз ду чеҳраи мондагор, ду паҳлавони арзанда, ду ситораи гӯштини кураши Ӯзбекистон ба Тоҷикистон омаданд ва инҳо Муҳсин Исомиддинов ва Бегмурод Олтибоеванд ки аз бошгоҳҳои варзиши Тоҷикистон ҳунарнамоӣ доранд, чун дар хусуси иҷозаи ин ва қоидаҳои алоҳидаи фаъолияти клубҳои варзишӣ гуфтем. ҳар як клуби варзишӣ имрӯз ҳақ дорад ки 3 легионерро ба ҳайати худ ҷалб созад ва ин албатта дар асоси ҳамкорӣ ва муносибатҳои ҳасана ва самарабахшӣ ду кишвар ҷараён мегиранд. Муҳсин Исомиддинов хеле ҳам ҷуръат кард аз дастаи ганҷи ваҳдат дар ин лаҳза маҳорати беҳ нишон дод ва партофташ ҳам хуб буд. ҳатто паҳлӯ баҳогузорӣ кардан мумкин буд. акнун инро довар хубтар медонад аз нигоҳи мо ки ин ҳаракат ҳам хеле хуб буд. биёд як бори дигар фурсат пайдо мекунем ки ин лаҳзаро бубинем. ва хеле акнун шоиста шуд ва довар ҳам акнун содиқона, дилпурона, орифона ҳам таваҷҷӯҳ ва назари алоҳида ба ҳамин сабқат дорад, чунки довар ҳам таҷрибаи хуби мусобиқоти байналмилалиро дорост. муҳсин боз дигар бора кӯшиш мекунад ба иҷрои усули сари китф. ва рости рафти сабқат ҳассостар мешавад. Олтибоев иштирокчии бозиҳои Олимпии Токио, Муҳсин Исомиддинов 5 карат қаҳрамони ҷаҳон дар риштаи кураш. ин ду чеҳра хеле чеҳраи намоён ва бо таҷриба дар кураш ва дар гӯштингирӣ мо ҳам ба ҳисоб мераванд. инҳо ба мардуми Тоҷикистон ошноанд ин чеҳраҳо ва хеле истеъдоди воло ҳам доранд. қаблан Муҳсин чун гуфтем ки аз Шералӣ Ҷураев дар ҳайати даставӣ дар сабқати аввал шикаст хӯрд ва аз рӯи натиҷаи умумӣ бо ҳисоби 3-1 дастаи ганҷи ваҳдат ки ба ҳайаташ Муҳсин шомил буд имкон пайдо кард ки ба ин марҳила ояд аз натиҷаи умумӣ. ва биёд акнун таваҷҷӯҳ мекунем ки дар ин вақти беш аз 1 дақиқаи дигар боқӣ монда Олтибоев чӣ кор мекунад? ҳаяҷони бисёр. Олтибоев сабқатро бохта истодааст. агар ин натиҷа ба ҳамин анҷом ёбад, аллакай 2-0 дастаи ганҷи ваҳдат ба пеш меравад. Олтибоев руҷӯъ мекунад аз бошгоҳи корези шаҳри Кӯлоб ҳунарнамоӣ дорад. навакак хайрандеш аз ин бошгоҳ шикаст хӯрд. 1-0 ба нафи сафедпӯшҳо алон рақобат ҷараён дорад ва акнун ҷамъи натоиҷ инҷо ба инобат гирифта мешавад. агар 3-0 кадоме аз дастаҳо ғолиб ояд, он гоҳ дигар идомаи рақобатҳо шарт ва зарур ҳам нест. бале, барои сӯзгӯштин гирифтани Олтибоев ҳам довар нигаронӣ кард. бисёр рақобати ҳассосу ҷолиб баростӣ. Муҳсин дар як фурсати муносиб аз усули сари китф шоиста истифода кард. боз ҳам ҳаракати ҳарду паҳлавон. Муҳсин ғайри чашм дошт. инҷо ҳам таваҷҷӯҳ кард ба амали маъмулӣ ва дӯстдоштаи хеш. дастаҳо ба сабқатҳои ниманиҳоӣ мераванд.
бошгоҳи варзишии осуда аллакай дар ин самт аввалин шуда ба даври ниманиҳоӣ рафт. ғолиби ҳамин ҷуфтро интизор аст. мухлисон ҳам муҳсинро аз дастаи ганҷи ваҳдат ҳунарнамоӣ дорад, мухлисӣ доранд. вақти каммон Олтибоев ба нокомӣ рӯбарӯст. бисёр ҳам ҳаракати беҳтари муҳсинро мушоҳида кардем, аммо то ба охир амалро иҷро карда натавонист, чунки дар ин лаҳазот Олтибоев фаъолтар буд. сонияҳои ба шумори дигори дастаҳо камтар аз 30 сония, на 34 сонияи дигар вақт ҳоло ҳаст. пойзаниҳои муҳсин ҳам ба хотири фиребо анҷом додани амали дӯстдоштааш буд, аммо ин корро ҳам хотимаи хуб дода натавонист. ин ҳам як василаи кашол додани вақт гӯям ҳам иштибоҳ нест. 10 сонияи дигар Олтибоев руҷӯъ мекунад, аз боло қапад, фишороварӣ дорад, муҳсин берун мешавад. довар ҳам метавонад дар ин маврид ки андешаи худро ҳам дошта бошад. бале огоҳӣ ба муҳсин. 2 сонияи дигар вақт анҷом ёфт. Дар ин бохури болида насири намояндаи варзишии ганҷи ваҳдат муҳсин Ҳисомиддин намояндаи дастаи ганҷи ваҳдат вазни то дар ин авторият бидон муқомоташон пирӯз шуд ва 2-0 дастаи ганҷи ваҳдат дар пеш аст. клуби варзишии